салом алайкум, хуш омадед ба канали Рӯйгун. Ая бардораи азиз, чӣ хеле ки дидест автобусҳои Узбекистон пересадка то граница Регара меравад. Прямой рейс нестай ҳозира шуда, видеои оянда да прямой рейс кишид. Подписаться кунед, поделиться кунед, то ки дигарон хабардор бошад, рейсҳои прямой шава мебинен. Ҳама вақт ногуфта намона ки рақамҳои болои экран занг мезанед, пешакӣ ҷоятонро бронировать кунед. Мебинед ҷо намешавад, коридор да мемонед. Проблемаҳо бисёр аст. Айрои сумкаҳотон пул мегиранд зиёд, ягон кас да пули зиёдӣ натем барои сумкаҳотон. Билетҳоро мебинед прямои касса официали Тоҷикистон аста. Рейс сивӣ мешавад ҳар ҳафта рӯзои сешанбе ҷумъа. Рейс сивӣ қатъӣ мерен то граница Регара. Пешакӣ мебинед билетҳоятонро харидорӣ кунед, бибинед ному фамилиятон ҳастай. Баъд мебинед ҳама да ҷо мешавад. Ҳама да ҷо мешавад. Нафароне ки документ надорен, ногуфта намона бардораи азиз. Ягон кас да документҳои шумо ҷавоб гуфта наметавонад. Рейсҳое ки рафтан ҳамаш проблема да задан, пул ҷамъ мекунанд, ягон кас ҷавоб гуфта наметавонад. Ба ҳамин хотир фақат возвращение народи набигирен ё ки страховка қатъитон сум бигирен. 3, 5, 10 ҳазор бигирен. Раҳ да ҳамон ҷое да ки манъ мекунанд, шофёро қатъитон мефурӯянд, муомила карда шава, сумтонро метиҳед меред. На шава меред, адел штрафтон мекунанд, коғазҳои штрафтонро мегиред меред. Ва фақат такя ба худо мекунед меред. Ягон кас кадомое ки мегӯяд сум метиҳед, сум ҷамъ мекунед, ман ҷавоб мегӯям, дурӯғ аст. Ягон кас ҷавоб намегӯяд. Ва ногуфта намона бародарое ки шаҳрвандии Россияро дорен, загранпаспорти Российской Федерацияро надорен, ба загранҳои Тоҷикистон метавонед ки шумо озод харидори билет кунед, сафар кунед. Ва ногуфта намона бародарои азиз, автобус и техника аст. балонш мекафа, моторш мезана, ягон мисол сабабҳои техникиш мешавад. қуввати ба автобуса сафар кардан надоред. билетҳои самолёт ҳам дорем, метавонед биен официально айкаса харидорӣ кунед. Ба нафарое ки хоҳишманде ба нархи дастрас ба автобус сафар кунед, аз 3 то 4 шабонарӯза сафар мекунад, агар ягон сабабҳои техникиш нашавад. Ва нафарое ки пуртоқатен, метавонед озод биен харидорӣ кунед ва ба автобус сафар кунед. Кӯдакҳои майда 2 сола поён шароит бошад, ба самолёт равон кунед, барое ки автобусда азоб мекашанд. Ва нафарое ки бисёртар мепурсен, кӯдакҳои 2 сола поён бесплатна Рӯйгуна, яъне беҷо. Ва нафарое ки мепурсен 4 сола, 5 сола, 10 сола, ҳама як нарха барои сари сиденияи автобус. мо шуморо интизорем дар автовокзали Котельники. Занг мезанед, ҷоятонро бронировать кунед ва озод мебинед, сафар мекунед.